салом дӯстон, фикр мекунам шумо ҳам ба ҳодисаҳои Украина бефарқ нестед. Ин ба футбол ҳам бетаъсир намемонад. Рӯзи гузашта расман ду масъалае ки рӯзҳои охир зиёд баҳс мешуд, ҳалли худро пайдо кард. Чӣ хеле ки интизор мерафт, пахши бозиҳои Премер-лига дар ин кишваре аз ҷиҳати масоҳат рақами як дар дунё қатъ шуд ва ҳамчунин расман Россия аз бозиҳои плей-оффи ҷоми ҷаҳон маҳрум гардид. Аз рӯи мантиқ бояд Словакия ин имкониятро ба даст меовард, аммо Полша рохати муфтро соҳиб шуд. Акнун таваҷҷӯҳ намоед ба дигар хабарҳои муҳим дар як шабонарӯзи гузашта. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо дар ҷӯшу хуруш аст ва имрӯз низ моро то рақобатҳо интизор мебошад. Ба ғайр аз ин имшаб ду бозии дигари Лигаи Аврупо хоҳад гузашт. Тамошои ин бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозиҳои ҷавобии даври яккашниҳои Лигаи Чемпионҳо оғоз ёфтанд. Шаби гузашта ду рақобати ҷолиб баргузор шуданд. Дар кишвари Олмон бозии дастаҳои Бавария, Залцбург ва дар Англия дидори дастаҳои Ливерпул ва Интер сурат гирифтанд. Фикр дорам, агар аз рақобати дуввум оғоз кунем беҳтар мешавад. Ливерпул дар Энфилд ношикаст буд. Бори охир инҷо дастаи Фулхэм соли 2021 ғалаба карда буд. баъд аз он Энфилд ба қалъаи табдил ёфт ки маҳв кардани он ба ҳеҷ дастаи муяссар нашуд. Бозии якуми баъд аз он рақобат дар бораи роҳ ёфтани Ливерпул ба даври навбатӣ суол ва шубҳаҳо хеле кам буданд. Бозӣ дар Энфилд бо ҳуҷумҳои тарафайн оғоз ёфт. Ба гол шогирдони клуб наздиктар буданд. зарбаҳои онҳо хеле хавфнок буданд, вале ба дарвоза ворид нашуда, яке ба устуни дарвоза мезаду, дигаре ба тири он. Нимаи аввалро дастҳо бегол ба анҷом расониданд. Дар қисми дуввум шогирдони Инзаги имконияти худро пайдо карда, дар истифодаи он Лаутаро Мартинез маҳорати олӣ нишон дод. зарбаи қавии ӯ исои бозиро кушод. баъд аз гузари чанд дақиқа футболбози Интер Алексис Санчес корти сурх гирифт. баъд аз ин Интер дигар зарба ҳам назад ва ба дохили ҷаримагоҳи англисо ҳам ворид нашуд. шогирдони клуб чанд имконияти дигарро аз даст дода бозӣ бо ҳисоби 0-1 поён ёфт. Ливерпул дар Энфилд шикаст хӯрд, аммо ба даври навбатӣ баромад. Интер таври дифоъгари ин тим ишора кард, бо сари баланд Лигаи Чемпионҳоро тарк намуд. чунон менамояд ки барои Бавария 7 гол задан дар Лигаи Чемпионҳо ба ҳукми анъана даромадааст. дар таърихи ин мусобиқа аз 6 ғалаба бо ҳисоби калон 4-таш ба номи Бавария сабт шудааст. яке аз ин ғалабаҳои таърихӣ шаби гузашта ба вуқӯъ пайваст. дастаи Red Bull Salzburg дар майдони худ бозиро бо ҳисоби мусовӣ 1-1 ба анҷом расонд. дар Мюнхен онҳоро ҷазо доданд. Левандовски дар 10 дақиқа хетрик кард. дубли Мюллер ва голҳои Гнабриу Сане ҳисобро 7-1 карданд. Бавария дастаи дуввуме шуд ки роҳашро ба даври якчорниҳоӣ ҳамвор намуд. суханҳои ба мисли шӯҳрату мартабаро бо пул харидан намешавад. дар баъзе аз кишварҳои олам кор мекунанд. бархе аз одамони заминӣ аз рӯи ин принсип умрашонро пеш мебаранд. баъд аз чанд моҳ дарк мекунем ки Мбаппе аз чунин тоифаи одамон аст ё ин ки не. гап сари он меравад ки дастаи ПСЖ барои нигоҳ доштани ҳамлагари ҷаҳони фаронсавӣ ба ӯ шартномаеро пешниҳод кардааст ки ӯ метавонад дар пул ғарқ шавад. тибқи ин шартнома дар як сол Мбаппе метавонад 100 миллион евро кор кунад. як бори дигар такрор мекунам, 100 миллион евро дар як сол. медонед ин чанд сомонӣ мешавад? 1 миллиарду 281 миллиону 793 ҳазору 949 сомонию 39 дирам дар як сол. бо гирифтани чунин миқдор маблағ Мбаппе метавонад баъд аз чанд сол ПСЖ-ро харида моли худ кунад. пас он худаш ба Реал равад. дар Мадрид медонанд ки онҳо ба чунин пешниҳод омода нестанд ва наметавонанд бо Мбаппе дар як сол наздик ба чунин маблағ пардохт кунанд. Реал бояд амалиёти махсусро барои озод кардани ПСЖ аз арабҳо оғоз кунад. баъд аз фаҳмидани ин хабар аксари мухлисон ангушти ҳайрат мегазанд ки ин шайхони араб магар аз ақл бегона шуданд. 100 миллион дар як сол барои як футболбоз додан ба футбол дар маҷмӯъ таъсирашро мерасонад. агар Мбаппе ин пешниҳодро қабул кунад, пас баъди ӯ ҳамаи бозингароне ки ба 1000 сомон бозӣ кардан розӣ буданд 4000 сомон талаб хоҳанд кард. ҳама чизро метавон фаҳмид ва дарк кард. бале Мбаппе суперфутболбоз аст. ба ояндаи неку дурахшон ва бузургии ӯ ҳеҷ кас шубҳа надорад. аммо 100 миллион ин ба ягон чаҳорчӯба рост намеояд. ҳамаи сарҳадҳо убур мешаванд. бале Мбаппе аз Неймар ва Месси натиҷаҳои беҳтар дар ПСЖ дорад ва беҳтарин футболбози парижиё маҳз ӯ аст. лек ба як нафар 100 миллион додан умуман туғрӣ намегирад. мулкдорони ПСЖ метавонанд ба худ иҷозат диҳанд ки чунин миқдор маблағро пардохт намоянд. нархи нефту бензинро
ро бинед, бо чунин даромад онҳо метавонанд чанд Мбаппеи дигарро пайдо кунанду бо бақия FIFA ва UEFA-ро ҳам бихаранд. Аслан аз чунин пешниҳодҳо рӯй гардондан хеле душвор аст. Агар ин хабар асоси воқеӣ дошта бошад, пас бо эҳтимоли зиёд Мбаппе Парижро интихоб мекунад, ҳадди ақал барои 1-2 мавсими дигар. Имшаб бозии Реал ва ПСЖ доир мешавад. Тибқи хабарҳо, Мбаппе новобаста ба осеби кӯчакаш дар ин рақобат иштирок хоҳад кард. Бозӣ бо ҳисоби 1-0 ба нафи парижиҳо оғоз мешавад. қарори Килиан аз натиҷаи ин бозиам метавонад вобастагии калон дошта бошад. Риан Марез давоми чанд сол дар Манчестер Сити дар як сатҳи муайян бозӣ кард. Ӯ кӯшиш ба харҷ медод ки ҳар бори ба майдон омаданаш маҳорати олӣ нишон диҳад. Дар баъзе ҳолатҳо ба ин муяссар шуд, дар баъзеи дигар бозиаш заиф буд. Имсол дар сафи Манчестериҳо барои Риан Марез фарқкунанда аст. Алахсус баъд аз баргаштани бозингари Алҷазоирӣ аз ҷоми миллатҳои Африқо, бозии ӯ ба сатҳи нав баромадааст. Аз Африқо гӯё як Марези дигарро ба Сити равон карданд. Бозингари 31-сола аллаке дар ҳисоби худ 10 гол дар доираи бозиҳои АПЛ дорад. Аз байни тамоми футболбозони Сити танҳо Стерлинг чунин миқдор гол задааст. Тибқи хабарҳо ду даста дар ҷалби ин футболбоз хеле фаъоланд, яке ПСЖ ва дигаре Челси. Парижиҳо тобистон кӯшиши харидани Марезро карданд, аммо дар талоши худ муваффақ нашуданд. Гуфта мешавад ки дар равзанаи трансферии тобистонаи соли 2022 барои ПСЖ яке аз ҳадафҳои асосӣ вингери Алҷазоирӣ хоҳад буд. Дар Париж бар он андешаанд ки Марез метавонад ҷойгузини Анхел Ди Мария шавад. Вингери аргентинӣ 34 сола аст, гарчанде ки дар ҳамин шабу рӯз ӯ дар сатҳи баланд бозиам кунад, баъд аз гузории чанд муддати дигар метавонад сифати бозии худро аз даст бидиҳад. Аммо гап сари он меравад ки Марезро ҳам ҷавони 18 сола гуфтан душвор аст. Ӯ айни ҳол 31 сол дорад. Агар ПСЖ ӯро бихарад, то он дам бозингари Алҷазоирӣ 32 сола хоҳад шуд. Худатон қазоват кунед, чаро бозингари 32 сола ба ҷои як нафари дигари андаке аз ӯ калонтар оварда шавад. Нархи ӯ 30-40 миллион евро гуфта мешавад. Шумо метавонед ба андешаи фурӯ равед ки чаро чунин футболбоз нархи арзон дорад. мағзи масъала ин аст ки соли 2023 муҳлати шартномаи Риан Марез ба анҷом мерасад. барои ҳамин танҳо 30-40 миллион метавонад кифояткунанда бошад, то Марезро Манчестер Сити ба бозор барорад. Агар Марез ва Сити дар тамдиди шартномаи бозингари Алҷазоирӣ ба хулосаи амиқ наоянд, ӯ метавонад сафи шаҳриёро тарк намояд. ба ҳамин таом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.